برای گذشتن گرانیت از مسکو تا قزاقستان کمپانی ما برای شما شما را برده ساخت و سلامت و میاره. ماشین‌های زمانوی دارای وای فای بیپل. خوبی کمپانی در است که شما را برای گرفتن حجت‌ها هم کمک میکنه. شخصی که اینام کانال ببینید گپ زنم 500 روبل سکیدکه نمرش در روی اکران حتما زنگ زنید. سلام علیکم برادرو подписчикои канал ва бародарое ки нав видеои моро тамошо мекунанд, ҳаматон хуш омадем бародари азиз. касоне ки якум бор дар канали мо меҳмон ҳастанд метавонанд дар канал подписатсия кунанд, дар видео лайк монанд ва фикрҳои худшона оидами видео дар таги комментария нависанд бародаро. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ доранд метавонанд бо тариқи вайбер ватсап суратоша ба мо равон кунанд. мо ҳатман дар видеои оянда баъди шумо пешкаш мекунем бародаро. шахсоне ки ҳамин видеоро мебинанд ҳатман аз ҳаматон бародаро хоҳиш дар видео лайк монед ва видео ба ҳазур шишта тамошо кунед. мерем хайб мошиноро тамошо мекунем ва лайки бобогира фаромӯш намекунем бародаро. рафтем. Opel фурӯшӣ соли бароришаш 1995 мотор 1.6 коробка механик газ бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 25000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 907 03 33 69. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонанд занг занед бародаро. марҳамат, боз як Opel фурӯшии дигар соли бароришаш 1995 мотор 1.4 механик газ бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 26000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 987 67 48 48. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонанд занг занед бародаро. якчанд бародаро хостанд ки мо Opel Caravan ба навор бигирем. ина марҳамат Opel Caravan соли бароришаш 1996 мотор 1.6 коробка механик бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 28000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 938 86 15 15. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шахсоне ки харидоранд ҳатман занг зананд. якчанд бародаро хостанд ки Opel Astra-ро ба навор бигирем. ина марҳамат Opel Astra соли бароришаш 2000 сол мотор 1.6 коробка механик газ бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 28000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 908 87 87 41. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонанд занг занед бародаро. ҳатман дар видео лайк монед ва дар канал подписатсия кунед бародаро. якчанд бародаро хостанд ки Opel Hatchback ранги сиёҳша ба навор бигирем. ина марҳамат Opel Hatchback соли бароришаш 1997 мотор 1.6 16 газ бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 33000 сомонӣ. бо алиш мешавад. номерош барои занг задан +992 906 77 77 28. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонанд занг занед бародаро. марҳамат бародаро Opel фурӯшӣ соли бароришаш 1996 мотор 1.6 коробка механик газ бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 29500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 988 88 44 33. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. якчанд бародаро хостанд ки
نکسی را به نوار بگیریم. این مرحمت دای با نکسی سالی براریشش 1995، موتورش 1.6، کاروبکا مکانیک، گاز بنزین، ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 23000 سومانی. نمرش برای زنگ زدن +992 933 45 06 50. نمره تاجیکستان. شخصایی که خریدارن میتوانند زنگ زده و خریداری کنند. якчанд бародаро хустанд ки дай боласети пирсидан. ина марҳамат дай боласети соли бароришаш 2008 сол, мотори 1.8, коробка автомат, газ бензин, мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. рангш сиёҳ, нархаш 37000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 906 66 6606. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед бародаро. марҳамат некси фурӯшӣ. соли бароришаш 1996, мотор 1.5, коробка механик, газ бензин, мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 13500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 987 31 16 16. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед бародаро. якчанд бародаро хостанд ки ваз 2199 ра ба навор бигирем. ина марҳамат соли бароришаш 1999, мотор 1.7, коробка механик, бензини холӣ, мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 8300 сомонӣ бо алиш мешавад. номерош барои занг задан +992 988 51 82 00. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. якчанд бародаро хостанд ки лада приорара ба навор бигирем. ина марҳамат соли бароришаш 2008 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин, мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 32000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 937 93 0001. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед бародаро. ваз 2112. соли бароришаш 2004 сол, мотор 1.7, коробка механик, газ бензин, мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 15000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 92 604 0006. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед бародаро. ҳатман дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва видеоро поделитсия кунед. якчанд бародаро хостанд ки мерседес сечкара ба навор бигирем. ина марҳамат мерседес сечка соли бароришаш 1998, мотор 1.8, коробка механик, бензин, мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 53500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 935 35 10 20. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. состояниш аҷоибота бародаро. харидори конкрет бошад занг занад. срочнаи бародар мошинашам мефурӯшад. опел астраҷи фурӯшӣ. соли бароришон 1999, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин,
ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 29000 سومانی. نمرش برای زنگ زدن +992 919 27 79 79. نمرای تاجیکستان. شخصایی که خریدارن میتوانند زنگ زده و خریداری کنند. آخران ماشین ما مرسدس هچکس سال براری 6998 موتور 1.8 کاروبکا مکانیک گاز بنزین. ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 57000 سومانی. نمرش برای زنگ زدن +992 901 0001 31. نمرای تاجیکستان. شخصایی که خریدارند میتوانند زنگ زده و خریداری کنند. ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. میتوانند زنگ زنید برادرها. حتما در ویدیو لایک مونین، در کانال پادپیسات کنین و ویدیو را پادلیس کنین در ایمو و واتساپ تا اینکه کار ما پیش رود و هر روز ویدیو هر خلاف برای شما پیشکش کنیم.